Ин жидки обоя. Ё тоҷикиша нака ё ки узбекӣ? Узбекиёш чанда квадрат вайш килош? 70 сум. Узбекӣ 70 сум, эронӣ, туркишо чандиян? Ё жидки обоя. Туркиш чанд сума, эрониш чанд сума ака? Туркиш 120 сум. Туркиш 120 сум як килош, эрониш чанд сум ака? 130 сум эрониш. Ин жидки обоям. Як килош ҳам хеле нархе. Як килош чанд квадрат мегирад? 3.5-4 квадрат мегирад. Ҷабодоран люстро. Хай люстро ай чанд тар мешавад ака? Люстро ай 250 сум сар мешавад то 1000 сум, 1500, 2000 ҳам хеле нархошона. Ин ҳами модело чандия нака? Ин ҳами зард 550 сум ин ҳами модело. Иҷа бодора ин люстрои светодиод медоранд хеле ранг алаги. Ё чандия ин дар девор будагиё? Ё 400 сум. 400 сум. Ин магазин дар ҷои Осиё ҳай. Магазини чанд ака магазино? Магазини 74 айна бачако як ягон кас омаданӣ бошед, ин магазин да жидки обоя, люстра, ина галогенам дора. Чил панҷ сум ая алав мера ба усу қимат меша. Ӯ девол будагиёш чӣ? Бологиё 45 сум. Ин поён будагиё чӣ? Ё 75 сум. 75 сум. Ин фартуки кухни чӣ? 70 сум 65 сум. Ин дики камино чанд ака? 75 то 115 сум аст. Ин кухниё чӣ? Тараф ҳама 60 сум. Ин кухниё ҳама 60 сум ая? Ин ҳамом чӣ поён будагиёш? 65 сум. 65 сум. Бологиё 45 сум. Ёш 45 сум ая боло будагиё. Як кафелои ҳамомам бологиё 45 суман. Ини кухнияи фартуки кухния ё 65 сум. Инеш ҳамоман. Ин дики камина. Ино васа ина мебиш. Ин бологиёшам 45 сум мегуфт, ино фартукорам 65 сум гуфт, ино кафелои поёнбогиё 75 сум. Ё 75 сум. Ин патологои Армстронг чанд сум ака? Ин патологои Армстронг 65 сум. Я бо кафелои пол дорам. Кафелои пол ай чанд сар мешавад? 90 сум замин. Ин заминдагиё 90 сум кафелои пол. 85 сум. 35 сум ина. Бародаро, магазини кафел дар мобайни бозори Султони Кабиру Осиё.